комиссии махсус аз ҳисоби намояндагони прокуратура, мақомоти амният ва дигар сохторҳо суд дар ҳузури рӯзноманигорон ҳамаи ин маводи нашовар имрӯз дар кори махсус сӯзонда мешавад. Аз ин 63 килограмм аз ин маводи нашовар героин, 107 килограмм гашиш ва 101 килограмм афюн мебошад ки ҳама инҳо дар натиҷаи амалиётҳои махсус аз тарафи кормандони агентии назорати маводи нашовар, хадамоти гумрук ва кумитаи давлатии амнияти миллӣ мусодира карда шудааст ва дар ин мақсади агентӣ нигоҳ дошта мешавад. маводи героин аст. 1 километр. барои мутобиқи тартиби қонун муқаррар карда шуда аз ин миқдорҳои зиёди маводи рухсатӣ миқдори муайяни ҳамчун намуна гирифта мешавад. Аз ин намунааш гирифта нашуда ҳозир мегирам дар ҳузури комиссия анализаша сар мекунем. Гирам, тез гирам, сӯзман. This is the